нисбати фалти кӯдакон гирем агар нисбати соли 2021 беневар коиш фалти кӯдакон ҳамаи синаҳо нисбати соли 21 хеле коиш хушбахтона масъалаи фалти модарӣ ки каме нишондод баланд шудааст ман хел изоҳ дода метавонам шарҳ метавонам ки тасаввур кунем ки мо аллакай дар сатҳи ҷумҳуриям як нишондоди хуб аст нуфузи аҳолӣ мегӯем яъне ки зиёдшавии шумораи аҳолӣ танҳо дар вилояти хатрон дар соли 2022 6726 таваллуд нисбати соли гузашта буд соли 21 буд 6726 тасаввур кунед ки 6726 касе ки зиёд таваллуд шуд ҳамин шуморада ҳомиладорӣ аст оризаҳои ҳомиладорӣ аст мушкилотҳо ҳастанд ва ғайра ва ғайра ва барои ҳаминам ман инам ба ин ягон муассисаҳои тандурустӣ ва умуман соҳаи тандурустӣ бирата сафед кардани нестам мушкилот дар ин самт ҷой дорад проблемаҳо ҳастанд ҳам дар сатҳи инфрасохтор ҳам дар сатҳи назорати даромингоҳӣ дар сатҳи тобгосикарӣ ҳам дар сатҳи худи бистаринамоӣ мушкилоти зиёд дорем ҳаст ҷой доранд ва хушбахтона ман як шарҳ дода метавонам ки давоми ҳамин ковид як унсури нав як усули нав пайдо шуд дар самти ташкили интервенсияҳои чорабиниҳо вобаста ба рушди тандурустӣ дар сатҳи ҷумҳурӣ дар вазорати тандурустӣ ситоди доимамаканда аст сари ҳамин фалти ҳамин омилош чи 24 ҳолат сабаб чи буд зиёд шуд дар сатҳи ҷумҳурӣ ҳамарӯза мо тариқи онлайн ё маҷозӣ мо бо роҳбарияти вазорат гуфтугӯ мекунем яъне ки ҳамарӯза дастур мешавад ҳамарӯза назорат ҳаст ҳамарӯза пешравиҳо ҳастанд ва ногуфта намонад ман шумо дар бугун дар соли 2022 ҳамзамон ҳамин мушкилот ҷой дошт аллакай 46 нафар дар резервбор бояд бошад 46 нафар мутахассисони вилоят дар хориҷи кишвар ба омӯзиш фаро гирифта шуданд ки зиёда аз 50% ҳамира дар самти солими модар кӯдак ташкил медиҳад яъне ки мо бозомӯзӣ кардем дар хориҷи кишварам дар дохили кишварам дар хориҷи кишварам ва ҷалб кардем бо дастгирии ҳам шаҳрикон ҳам дастгирии вазорати тандурустӣ якчанд омӯзишҳоро дар худи шаҳру ноҳияҳои вилоят баро мондем нисбати коҳиш додани шумораи фалки модарон аз он ҷумла кӯдакон